ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотат дар WhatsApp имои экранмодаро юкнем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор мо чӣ хона, чӣ квартира, чӣ замин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мо дар роҳӣ кардан хона аз территорияи Москва, дӯстони азиз, хона аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Кӯлоб роҳӣ кардан, аз шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Восе, аз территорияи Россия, аз территорияи Фарход, дӯстони азиз, аз территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Данғара роҳӣ кардан ва аз дигар тарафҳам ҳастаи квартира, дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе, як хонага, ду хонага, квартираҳои фасон ва аз шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд. Нархҳо аз мақсад ки 50 000 сомон сар мешаванд. шумо дам чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, масалан хонаи, заминаи, квартира, ягон аппарата, техникае, марҳамат на WhatsApp мо 24 соат кор мекунам, метавонем сурат маълумотро юкнем, мо рекламада мегузорем. ва курси имрӯза бошад 120 сомон. Дӯстони азиз, мо бошад мегузарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. марҳамат рафтед то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд, бара медорам ба ки муроҷиат кунем. мо ба шумо тавсия метиҳем компания якае парвизад, ки таҷрибаи 10-солаи корҳои доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, садовод, дӯстони азиз, гирифта ба самти Қазоқистон соҳ саломат бурда меёрам. агар дар документҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, яъне ки якае парвиз таҷриба дорам, яъне мақсади кӯмаки худтонам мерасонам. мошиноша мошинои комфортни замона, дӯстони азиз, мақсад кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ дорам. ва дӯстони азиз, мақсад ки бо нархи арзон аз ин компаниҳо, маъне ки мебара шумо агар айноми канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунам. ҳар ду рақамҳошро кор мекунам, ҳар ду WhatsApp дорам ва инчунин забони узбекиро медонам, забони урусиро ва забони тоҷикиро медонам. муомилашон муомилаи хубе ва таҷрибаи кори, ки опити кории хуб доранд. марҳамат, компания якае парвиза мо ба шумо тавсия метиҳем, компания боварик. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунам. дӯстони азиз, марҳамат, метавонед ҳар ду рақамҳошро WhatsApp ва рақамҳошро кор мекунем, метавонед муроҷиат кунед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, ки қарор дорад дар Россия, яъне ки Рязанский област, село Грям, ки дӯстони азиз, дар ан территория қарор дошта, ай Москва, яъне ки дуртар ҳастад. дар Россия, Рязанский област, села Грям, ки дӯстони азиз, мақсад ки ҳама шароитош муҳайё аст. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад, ки дунёи хонаҳо 50 квадрати метр. бо об, свет таъмин ҳастад. газ, дӯстони азиз, дорад, лаби роҳ дорад. об сӯз мегӯяд пасиен ва оби калоди, дӯстони азиз, гузарондагӣ ҳастад ва дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 700 000 рубл, ки дӯстони азиз, нархи ахирша мегӯяд. хай бо хайхтон муомила мекунем. мактаб пешаш дар мегӯяд, садикам пешаш дар, мағозаҳо ҳастад, медпункт, дӯстони азиз, ҳастад ва вариантҳои алиш ба ягон Camry D аз Тоҷикистон бошад мегӯяд, алиш мегӯяд, тоқа ба Toyota Camry диккати алиш мешавад. дуруни хонаҳо 50 квадрат, дӯстони азиз, 3 дар хона ҳастад ва 12 сотиқи дига замин. нархи хона ҳамаш обши 700 000 рубл, дӯстони азиз, мумкин хай бо ягон сум муомила кунам. промои рақамҳои Россия, дӯстони азиз, рақамҳошро WhatsApp дорам ва нархаш нархи арзон ҳастад. кадомито ки мехаред, назанг занем, маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳошро гиред. марҳамат. ва шумо дам агар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат, дар рақамҳои 885 12 25 дар боло ҳастад. WhatsApp дорад, роҳӣ кунем, мо реклама мемонем. лайкҳоро фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, ки срочна, дӯстони азиз, хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор, роҳи Душанбе, дӯстона, ҷои беҳтарин, ҷои ободӣ, ҳама чӣ дар пешаш. 2.5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ ҳастад, ки бо об, свет таъмин ҳастад. кухни дурушта, ҳоҷатхона, дӯстони азиз, баня дорад, дӯстона, гирди хона, пол, ниход маҳкамае. наздикии пеш хона наздик ҳастад, мактаб, мағоза, аптека пешашда, амбулатория, дӯстони азиз, масҷид. ҳуҷҷатош қарор, техпаспорт ва якчанд ҳам дарахтони мевадиҳанда, навниҳол ва гидаш маҳкам ва хонаҳо ремонт дорад ва дӯстони азиз, об, светчам постоянӣ ҳастад. нархи хонара, дӯстони азиз, 300 000 сомонӣ гуфтаистанд, срочна бо арзон мешавад ва ёки алиш аз территорияи Душанбе 9 километр то Садбарга квартира бошад мегӯяд алиш мекунем, ёки аз
шаҳри ваҳдат мега сехонаган боша алиш мешавад. Обшим аз шаҳри ваҳдат алиш ба сехонага ё ки аз 9 километр то Садбарга квартира бошад пешкашан алиш мешавад болоиш бо маслиҳат мекунам. Сумаки нархи хона ҳамагӣ 300 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад ва ҷош ҷои беҳтарин аст дӯстони азиз. парамои рақамҳои мегафони ҳисобшуносӣ дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. Алиши боша маромат пешкаш алиш мешавад. Сумаки нархи 300 000 сомон аст. боз муомила мешавад. шаҳри ваҳдат деҳаи Пистаматов роҳи Душанбе. ҷои беҳтари ҳамааш дар наздикиша маромат дигар маълумотошро гирен срочна бо арзон ва савдо дорад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо поворити аэропорт рӯпарӯи Хиромаи Рӯсотон азиз тарафи Чехов яъне ки пеши аэропорт бошад. аз тарафи чап аэропорта ҷои беҳтаринае. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм мошина қарор дорад. 80 квадрати метре ки доми 10 ошон ҳастае ки дар сеюмаш қарор дорад. духонага сеюм мошина 80 квадрат метре ки сехонага чорхонага обшим кнешане ки ремонтош кардагӣ аст. ремонти хайтека дӯстони азиз ремонти бо сифати аъло ва люксаи обшим ремонтҳои замонавӣ ҳозирда тамоман бо ай люксаи зур будае. ҳамашон ремонтош мега бо маҳсулотҳои оригинал бо сифати алокати кардагӣ дӯстони азиз. лифти одамбуро дорад. лифти гурзавод дӯстони азиз дорад. дом худаш 10 ошона аст дар сеюмаш қарор дорад. ҳоҷатхона ошхона баня кухни ҳастае ва ҳар як кадомаш қариб ки дутаи аст. яъне ки дута ҳоҷатхона дорад, дутага ҳамом дорад. ҳар як кадомаш қариб ки дутагӣ астае. дар поин дом дӯстони азиз супермаркет астае. ҷои бозии кӯдакона ранги ҷуманҷам хе бозӣ аст барои кӯдакона ва ҷои мошинмоӣ дӯстони азиз ва ҷои плашаткаи детски дорад дӯстони азиз. дар пешаш астае ҷои мактаб, банк, масҷид наздик аст, аэропорт ва агар ки хато накунем ҳаминҷа ва фикрем шомаҳсул дохил мешавад. ҷои беҳтаринае бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. квартира дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $85,000 ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 0010 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои растии ахираш 3474 инашта WhatsApp дорад. полни хо ремонти хай-тек дӯстони азиз ремонтҳои аҳмада бо зури зуруш ҳамин астае. ҳамачи дар пешае. лифт пиф мақсад супермаркет обшим ҳамаш 100% астае. дар сеюм мошина 80 квадрат бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз шумо агар ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед ягон савол дошта бошед ягон чиза нафаҳмида бошед агар ки шумо харидор ки бошед шумо занг занем ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳад. дӯстони азиз ҳамачи дар пеша айда дигар квартираи зур намешавад. нархша мегӯяд $85 астае. боз муомилаи хуб мешавад. маромат ҳар рақамошро кор мекунад. ин рақамошро да WhatsApp дорад. чӣ савол доред чӣ маълумоте ки мехоҳед занг занем ба шумо фаҳмонда метиҳам. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. дӯстон срочнаи қарор дорад дар ноҳияи восеъ дар ҷамоати Тугарак деҳаи Шобика наздики мактаб магазин ва дигар чизҳои лозимӣ. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки боз 8 сотиқ дигар замини корам дорад ки дар ҳисоби ҳамин хона ҳисоб мехӯрад. дӯстони азиз отдельное 12 сотиқ замини ҳавлика боз 8 сотиқи замини корам. 4 дар хона кардагар дӯстони азиз об свет ҳастае. дӯстони азиз гирди хона полни худ маҳкама аз ду тараф яъне ки роҳ дорад. аз ду тараф давроза дорад. канали об ҳастае. оғул ҳоҷатхона ошхона баня мактаб магазин. хоб магазин дар дӯстони азиз магазини марказӣ дар деҳа дар наздикш астае. хоб ва хона дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 35. дуюмаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 0444 инашам кор мекунад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ боша агар фаҳмидад маромат шумо занг занед ба шумо фаҳмонда. бозам мегӯям ки аз ду тараф роҳ дорад. аз ду тараф давроза канал ҳамаш қоидавӣ. инчунин мактаб мағоза ҳамаш дар наздикишае. маромат ягон саволтон боша шумо занг занед ба шумо фаҳмонда медиҳад ва арзонам мекунанд. срочна ноҳияи восеъ ҷамоати Тугарак деҳаи Шобика наздики мактаб мағоза ва масҷид дигар чизҳои лозимӣ. хона гирдаш маҳкам медоред фақат зиндагӣ мекунед. метавонед занг занед маълумотша гиред. лайкҳоро аз ане фаромӯш накунед. навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. дӯстон срочнаи хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор деҳаи Навобод Мавлонҷари боло дӯстон. ҷои беҳтарина барои одамое ки мисли дача мехоҳанд. ҷои муносибае ва барои хона зурае. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки обшим 6 дар хона кардагӣ астае ки об суед умуман проблема нест. айсе тарафи хона яъне ки об мегзарад дайро ба дуруни хона ба пуштш ба барш
се намуд об дарё об правда баъд дуруни хонаам яъне ки об гузаронад дуруни ҳамин хонаро худашда об дорад. ҳоб дӯстони азиз хона полни худ проектҳои нав карда проектҳои замонавӣ бо обсои таъмин аста бо ғишти пухта карда бехуш хеле яъне ки стум рехтага хеле арматур карди хонаро бақпат карда яъне ки расходи бисёр карда гастанд. рӯи ҳавли дӯстони азиз полни худ стяжка ҳаммом дар дурушай ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад об ба дуруни хона мегзарад ба баршам мегзарад ва пушти хона катиам об ҳастай. дӯстони азиз мақсад ҷои гараж дорад ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ ва 7 сотиқи дига аз и параи хона боз замини корам дорад яъне ки барои ягон боғ кардан ягон мисол ки ягон чи чарогоҳ мегӯяд ягон кичук кардан бо ғайра 6 сотиқи дига бо таи 7 сотиқи аделина замин дорад ки дар ҳисоби ҳамин хона ҳастай. нархи хона бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки расходи бисёр карда ба ҷои беҳтарин дар ин территория 1 сотиқ замин яъне қиматай. нархи хона барои ҳамин бо маслиҳат омада бинен мақсад ки маҳқултон шид чӣ хел нархошро фаҳмин баъд нархро мегӯяд маслиҳат мекунем. якумаш рақамои мегафон дастии 24 дӯстон аз кор мекунад. дуюмаш рақамои мегафон ахираш 03 инашам кор мекунад инаштам ватсап дорам дӯстони азиз. ҳавлии кушод ремонтҳои беҳтарин дӯстон азиз дуруни хонаҳо ремонт карда гастад ва ҷӯшҷӯи нағзе бе ягон таъриф нархаш бо маслиҳат як калидор дӯстон азиз ва ҳамомошам дуруштае. агар шумо дар ягон саволои зиёдӣ боша ягон маълумотои зиёдӣ оиди ҳамин хона шумо агар хоҳем фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода мекунам ва арзонам мекунам. шаҳри исроил дӯстон азиз деҳаи навобод мавлонҷари боло марамад дар ремонтҳои хона беҳтарин обсед мушкилӣ нест хона бо ғишти пухта марамад метавонед занг занед ҳар рақамошро 24 соат кор мекунад занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фидавси тарафи фабрика Ленинград дӯстон азиз тарафи пост мешавад дӯстон тарафи пост рафтанда пушти поста дӯстон ки пеши пост ва моста ногузашта кӯчаи машаб аз роҳи калон ҳамагӣ 100 метр дӯстон азиз дур. дӯстон азиз заминашон 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки обшин 5 дар хона карда хонаро хай ярангбор мекунем барое ки хонаҳо ремонти пешина камтар мақсад ки ремонт мекунем. бо обсед дӯстон азиз таъмин астаем ҳоҷатхона ошхона баня дорад дӯстон азиз хобхона хай чихелто ремонтталаб астаем ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад ва нархи хона ҳамагӣ 300 000 сомонӣ аст боз мега ҳамира муомила мекунем. 5 дар хона дорад хонаи хеле проекти пешина хеле чи наваи хеле этажа кардаги аст болош хеле фасонае. ҳар ду рақамошро дӯстон азиз ҳар дашта ватсап доранд ҳар ду рақамошро кор мекунад якумаш билайнай ва дуюмаш рақамои тиселай дӯстон инашам кор мекунад. бозам мегӯям ки шаҳри душанбе тарафи ноҳияи фидавси тарафи фабрика Ленинград дӯстон азиз мақсад ки рафтанда пост мешавад пушти поста яъне ки мост ва поста ногузашта мегӯяд кӯчаи машал мешавад аз рӯи калон 100 метр нархшам нархи арзона дӯстони азиз вақт душанбеда дохил мешавад ва нархи хонаро ҳамагӣ 300 000 сомон гуфтаам бо мегӯяд амира муомила мекунем. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ боша агар фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонам ва арзонам мекунад. сирот шуд дӯстони азиз арзон мешавад марамад занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский район деҳаи навбунёд пеши беморхонаи рӯҳида 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ астае ки об свет ҳаста гирди хона полни худ маҳкамае. дар пеши хона дӯстони азиз мактаб магазин масҷид канали об роҳи калон 500 метр ва ду дар дига хона қатъи ошхона ва ҳоҷатхонаш кардӣ ва якчанд намуд дарахтонам дӯстони азиз дорад. ноҳияи рӯдаки деҳаи навбунёд пеши беморхонаи рӯҳидае. нархи хона мегӯяд 200 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад мегӯяд сирот шунаем. якумаш рақамои мегафон дастӣ дӯстони азиз ахираш 70 аст мегафон дӯстони азиз мегафон лафа мегафона кор мекунанд ва дуюмаш рақамои россия ахираш 12 инашта ватсап доранд. хоб оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволи зиёдӣ боша агар фаҳмида шумо да мақсад ки шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам ҷош ҷои нағз ва нархшам нархи арзон ва 4 сотиқ замин ду хонаи калон ва қатъиш ошхона баня ва дигар чизои лозимӣ маърамад на занг занед маълумотои пурраша гирем. ва кадоме ки амхалӣ хонаи фурӯшӣ дорад ё ки замин квартира мошин чизе ки барои реклама кардан маърамад дар рақамҳои 885 12 20 ватсап имо телеграм дорем чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан боша маърамад дар болои видео буда рӯи кунем мо реклама мезанем.
лайкро разанем аввора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳинда пеши доми 23 дӯстони аз якум этаж. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошӯна қарор дорад 46 квадрати метре. бо обсфаи таъмин аста ҳоҷатхона ошхона баняк кӯхони термисуни азиз дора ремонтам шудагия мегӯяд. нархи квартира 250 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин дӯстони азиз. оиди квартира ягон саволтон боша, ягон маълумотои зиёдӣ фаҳмида шумо занг занем, ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва кадоме ки мисол дӯстона дар ҳамин навори мо хонаи маҳқулиша ки наёфта боша ё ки замини квартира хонаша дар комментари ҳамон нависед ки аз куҷо ба шумо хона замини квартира лозим аст. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. лайкро разанем аввора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар дӯсти Халхо дӯстони азиз, яъне ки маркази шаҳр мешавад рӯпарӯи гимназияи Аминҷон дӯстони азиз, маҳаллаи дӯсти Халхо. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошӯна қарор дорад 48 квадрати метре. дом мегӯяд худаш мегӯяд 11 ошӯна аст дӯстони азиз, лифтшам мегӯяд кор мекунад ва дар сеюмаш қарор дорад. бо обсои таъмин ҳоҷатхона ошхона баняк кӯхонӣ пеши мактаб садиқ донишгоҳ ҳастае. нархи квартира мегӯяд 350 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. дӯстони азиз, квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. ҳамаш мегӯяд шароитош 100% астае. оиди квартира шумо ягон маълумот, ягон саволи зиёдӣ боша, агар барои фаҳмидани худтон бара ман занг занед, рақамош аст мегафон, дига маълумотша худтон гиред. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошӯна қарор дорад 48 квадрати метре. доми 4 ошона аст дӯстони азиз ки дар сеюмаш қарор дорад ҳоҷатхона ошхона баняк кӯхонӣ ва тёпли полам дӯстони азиз дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. обсоичам ҳастае. квартира беҳтарин ремонт кардагиае. нархи квартира 299 000 сомон астае ки боз мегӯяд муомила мешавад. 299 000 сомон аст. нархи квартира ҳам монdiам бо муомила мешавад. илтимос мекунам беҳуда занг назанед, фақат харидорои аниқ. ин рақамҳои соҳибшон аст мегафон. ягон саволтон боша, агар марама дига маълумоти пурраша занг зан худтон ҳамаша пурсен гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Карматлу дӯстони азиз. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардаги аст. хонаҳои баракай барои зинда кардан мешавад. ягон мошинам боша мегӯяд алиш дӯстони азиз мешавад. нархи хона ҳамагӣ 85 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад. ғайр аз ягон маълумотои хона камтар аст. шумо ягон маълумоти зиёдӣ боша марамат занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба 12 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар тори Уртабыз дӯстони азиз, пушти заправкаҳои Кӯлобиҳо. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона фундамент рехтагӣ ҳастае ки гирдбанаш маҳкам аст дӯстони азиз ва нархаш мегӯяд 50 000 сомони срочна фурӯшие. хонаҳош дурунош проектҳои 5 бассейн хеле калон аст дӯстони азиз. нархш 50 000 аст. оиди ҳами хона шумо ҳами замин ягон чи фаҳмиданӣ бошед, агар бо аниқтар марама занг занед, маълумотоша маша фаҳмонда метиҳам. ва кадоме ки замин квартира хона мошин чизе ки барои реклама кардан боша марама дар рақамҳои болобуда роя кунед, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо.